ассалому алайкум апа хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали ман. имрӯз мо бо шумо тайёр мекунем бисквитни пирожни. аввал мо 4 сафедии тухмро аз зардиаш ҷудо карда бо каме намак лат мезанем, яъне ки бо ёрии миксер. аввал скорости миксерамонро мо паст монда лат мезанем, баъдтар оҳиста оҳиста баланд мекунем. ва ногуфта намонад ки аз баъзе бонувон бисквиташон хуб тайёр намешавад, яъне ки бисквит секретҳои бисёри худро дорад. яке аз секрети осонтаринаш ин бояд косае ки мо дар он сафеди тухмро лат мезанем, коса бояд тоза ва равғанин набошад. акнун баъди сафедии мо хуб каф карда бисёр шуд, мо 150 грамм шакар илова мекунем. дар ин ҷо боз як секрети дигар ҳаст, яъне ки шакари мо бояд хуб бо тухм ҳал шуда об шавад. ҳамин лаҳзаро хуб нигоҳ кунед. баъди шакар об шудан сафедии мо сахт мешавад ва бисёр мешавад. баъди сахт шудани сафедӣ мо бо яктогӣ зардии тухмро илова мекунем ва боз каме дигар лат мезанем. зардӣ ва сафедии тухми мо бояд ана ҳамин хел сахт шавад. акнун дар ин ҷо мо 4 тухм истифода бурдем ва 4 қошуқ орди дигар мегирем. 1 қошуқча разрихли тел ва 1 қошуқи дигар ванилин истифода мебарем. ордамонро ҳатман аз элакча мегузаронем ва кам кам 3 маротиба илова мекунем. бо лопаткаи силиконӣ оҳиста оҳиста мекобем. акнун дар ин ҷо ба мо 50 грамм равғани растанӣ дар кор мешавад. инро ҳам кам кам илова карда мекобем. хамирамон тайёр шуд. акнун дар листи тафдонамон ҳатман коғази равғанӣ мемонем ва хамирамонро мерезем. болояшро якхел мекунем ки пасто баланд наёяд хамири мо. ва дар дараҷа 180 градус 25 ё ин ки 30 дақиқа пухта мегирем. ва ҳатман дар вақти гарм буданаш аз коғази равғанин мо ҷудо мекунем. ҳамин хел корж ман 2 мепазам. барои кремаш ман аз ҳамин қаймоқ истифода мебарам ва сгушонка. бонувони азиз, боз як секрети дигар барои нағз тайёр шудани крем. қаймоқ ва сгушонкаро мо як шабона рӯз дар ҷои хунук мемонем. баъди иҷро кардани ин амал ҳатман креми шумо нағз тайёр мешавад. аввал қаймоқро мо 15 дақиқа хуб лат мезанем. баъдтар сгушонкаро кам кам якҷоя мекунем. сгушонкаи мо 200-250 миллиграмм аст.
баъди илова кардани сгушонка мо боз 10-15 дақиқа лад мезанем, яъне ки то сахт шудани крем. акнун креми мо тайёр шуд. Ман дар инҷо нишон медиҳам ки крем бояд чанд қадар сахт шавад. ман 2 корж тайёр кардам ва гирдҳои коржро бурида гирифтам. акнун дар ин ҷо ба мо сироп дар кор мешавад. сиропи мо аз гӯшонка ва оби ҷӯшомадагӣ аст, яъне ки коржамонро сироп мекунем, баъдтар крем мемолем. кремро мо нағз тунук мекунем то ин ки ҳама ҷояш баробар бошад. акнун дуюм қабати коржамонро мемонем. боз ҳамин хел корамонро иҷро мекунем, яъне ки сироп ва боз крем. акнун болояшро хуб рост мекунем ва бо хоҳиши худ гул меандозем. баъди тайёр шудан мо 2 соат зиёдтар дар ҷои хунук мемонем. баъди аз ҷои хунук гирифтан мо ҳамин хел тақсим мекунем. акнун инаш бо хоҳиши ҳар як кадбонӯ аст. метавонанд ҳар як кадбонӯ бо хоҳиши худ ба ҷои шоколад ягон меваи дигар гузорад. дар ин ҷо ман шоколад ва вареони сгушонка истифода бурдам. бонувони азиз, ин яке аз пирожниҳои камхарҷе ҳаст ки ҳам болаззат, мулоим, ширин меояд ва шумо метавонед барои тӯи маърака тайёр кунед ва таъби хештовуронро болида кардед. ин буд бисквитни пирожни тайёркардаи ман. умедворам ки ба шумо писанд омад ва шумо лайки худро дариғ намедоред ва ба канали ман обуна шуданро фаромӯш насозед. дар оянда кӯшиш мекунам ки ба шумо шириниҳои камхарҷ ва навбанавро омода созам. ба ҳамаи шумо бурдбориҳо хоҳонам ва дар ҳар як хонадон сулҳу дӯстӣ. хайр то видеоҳои оянда.